ман ба шумо савол доштум. Ҳамин рӯз дар ҷойи кори падари ман хичон бор мефуроранд дар бозор. Ай ҷойи коршон кадоме омадаю дар ду каси ҳамё 500 сомонӣ конверт карда додай, лекин ҳичи нагуфтае ки мисол ҳами пули закота ё ки ҳамахе ёрдама, ягон чӣ нагуфтае дар бораи ҳамӣ. Мо зиндагимон алҳамдулиллоҳ созае, зиндагимо миёна мегузара, мо дар ягон чӣ муҳтоҷ нестем. ҳами пул ба назари ман ҳозир худам дар ғарибиюм, шубҳанок метавонад ҳами пул. Ҳами пул мо истифода бурдан мумкин аст ё мумкин нест? пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки агар ҳамин мол ту талаб накунӣ биёд, ягон ишора накунӣ, талаб накунӣ, гадоӣ накунӣ, худаш биёд, худҳу гир гуфтанд. Як бор гир. хоҳӣ барои худат сарф кун, нахоҳӣ садақа кун. яъне он мол барои шумо ҳалол аст. агар вай закот гуфта медод, дар бозор ароба мекашанд гуфтед? Не, бор мефуроранд, бор. коргар. Акун ғолибан мумкин фикр кардаги ки муҳтоҷ аст гуфтаги додаги якун номаълумда ва нияташ. Бинобарин як ҳадис аст, як одам дар замони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба масҷид бурда пул метиҳад. яъне ба одами ки ба камбағало пула тақсим мекард як одам, ба назди вай пул оварда метиҳад як одам. писари ҳамин одами хайркардаги омада ман муҳтоҷ ҳастам, ба ман пул тегуфта, аз ин одам мегирад. баъд вақте ки падараш мефаҳмад, мегӯяд ки ман ияка арадту, ман бо нияти туа додам, ай пула уҷо надодам. яъне падари хонавода мебарад ба масҷид як одам дошт ки вай садақаҳоро аз мардум қабул мекард, аз пулдоро ва ба камбағало тақсим мекард. ба назди вай пул бурда метиҳад бо нияти наздик шудан ба Аллоҳ таоло. фарзандаш мераду намедонад ки падараш хайр карда, аз ҳамон одам ман муҳтоҷ ҳастам, пул тем мекунад, метиҳад. баъд мефаҳмад, баъд мегӯяд ки ман охир бо ин пул туя ният карда ки набудам. баъд пеши пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам меранд ки ҳамин кори мо ҳақ аст, кадоме мо нодуруст кардем. гуфтанд ки лака ма аътайта ва лака ма ахадта. ту гуфтанд барои садақаи додагит савоб гирифтӣ, ту барои пули гирифтагит, ҳамин пули гирифтагит фоиди ту аст. яъне ҳалол аст ба ту гуфтанд. яъне муҳтоҷ будааст, гирифт, корбаст кард аз пули хайр. ин одам бурд садақа кард. Бинобар ин одаме ки садақа кард, иншоаллоҳ аҷру савоб гирифт ва падари шумоям яъне ҳақ дорад ин пула истифода барад, ҳақ дорад ба ягон ҷои дига хайр кунад. агар зиёдатӣ бошад хайр кунед. ҳеҷ гапе надорад. Истифода барадам иҷозат аст.